Салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз, ба канали Einfaches Deutsch. Мавзӯи имрӯзаи мо падежи генетив мебошад. Дар забони олмонӣ ҳамагӣ 4 падеж вуҷуд дорад ва мо бо шумо аллакай сетои онҳоро дида баромадем. Инак падежи генетив падежи чаҳорум баъди номинатив, аккузатив ва датив буда падежи охирин ба ҳисоб меравад. Падежи генетив соҳибиятро мефаҳмонад ба монанди китоби карим, мошини падарам, лухтаки хоҳарам, яъне аз они кӣ гуфта. Ин падеж ба саволҳои весен аз они кӣ, киҳо, аз они чӣ, чиҳо ҷавоб мешавад ва тааллуқ доштани ашёро ба касе ё ба чизе нишон медиҳад. Дар ҷинси мардона ва миёна артиклҳо, ҷонишинҳои ишоратӣ ва соҳибӣ, инчунин исмҳо бандаки s ё es қабул мекунанд. Мисол менигарем der Bruder, яъне дар генетив аз они кӣ гӯем агар des Bruders мешавад, яъне аз они бародар, ё ин ки dieses Bruders аз они ин бародар, meines Bruders аз они бародари ман, eines Bruders аз они як бародар. Агар das Kindро гирем, кӯдак, аз они кӣ des Kindes аз они кӯдак, dieses Kindes аз они ин кӯдак, ihres Kindes аз они вай кӯдак, яъне кӯдаки ӯ аз они кӯдаки ӯ, eines Kindes аз они як кӯдак. Мисол nahm den Wagen seines Bruders, ӯ мошини бародарашро гирифт. Дар ҷинси занона бошад ва дар шумораи ҷамъ артиклҳо, ҷонишинҳои ишоратӣ ва ҷонишинҳои соҳибӣ дорои бандаки r мебошанд. Бо вуҷуди ин исмҳо тағйир намеёбанд, яъне бандаки s намегиранд дар ҷинси занона ва шумораи ҷамъ. Инак менигарем die Tante хола ё амма, аз они кӣ der Tante аз они хола, dieser Tante аз они ин хола, deiner Tante аз они холаи ту, einer Tante аз они як хола. Шакли ҷамъро агар гирем die Eltern дар датив, der Eltern аз они волидон, dieser Eltern аз они ин волидон, seiner Eltern аз они бародари ӯ, аз они волидайни ӯ. Шакли артикли номуайян дар шакли ҷамъ вуҷуд надорад, аз ин лиҳоз сохта намешавад. Ich mag die Straßen meiner Stadt, ман кӯчаҳои шаҳрамро дӯст медорам. Исмҳои заифтасрифшаванда истисно мебошанд, чунки дар генетив исмҳои мазкур монанди датив ва аккузатив бандаки n ё en қабул мекунанд. Des Studenten, des Kollegen, des Herrn. Ба мисоли sie sitzt am Tisch ihres Kollegen, ӯ дар мизи ҳамкораш менишинад. Оиди ин мавзӯъ, яъне n-деклинатсион ном дорад ин мавзӯъ, дар дарсҳои навбатӣ хоҳем бо шумо муфассалтар суҳбат кард. Инак менигарем ба исмҳои хос. Исмҳои хосе ки шахсро ифода мекунад, дар генетив бандаки s қабул мекунанд. Мисол Петер исми хос аст. Агар гӯем хонаи Петер, Peters Haus, ё мошини Анна гӯем Annas Auto. Агар исмҳои хос бо ном ва насаб оянд, яъне дар ин ҳолат, дар ин мисолҳо дидем ки танҳо ном буд. Агар бо ном яъне бо насаб ояд, дар ин ҳолат бандаки s-ро насаб мегирад. Мисол Петер Круфт гӯем агар, Круфт насаб аст, Петер ном. Peter Crufts Wagen, мошини Петери Круфт. Инчунин исмҳои хос агар бо ҳарфҳои s, sz ё z ё x анҷоманд, дар ин ҳолат ҳарфи s илова карда намешавад, балки апостроф гузошта мешавад. Ба мисоли Hans Auto, мошини Hans, Фарангис Kleid, куртаи Фарангис. номи шаҳрҳо ва мамлакатҳо дар аксарияти ҳолат ҷинсашон миёна мебошанд.
дар генетив ба андаки эс қабул мекунанд. Диштете Таҷикистанс, шаҳрҳои Тоҷикистон. Агар номи кишварҳо ё шаҳрҳо ҷинси мардона ё занона бошад, он гоҳ артиклҳо нақши нишондиҳандаи генетивро иҷро мекунанд, яъне пасванди эс гузошта намешавад. Диштете дер Швайц, шаҳрҳои Швейтсария. Диштете дес Ирак, шаҳрҳои Ироқ. Генетив одатан хатти зиёд истифода бурда мешавад ва ҳангоми гуфтугӯ кам вомехӯрад ва дар гуфтугӯ соҳибият бо датив ифода мешавад, яъне бо пешоянди фон. Handy meines Bruders, мисол дар тарзи навиш нависем, агар дар гуфтугӯ ӯро мегӯянд das Handy von meinem Bruder, яъне бо датив ифода мешавад. Инчунин олмониҳо мегӯянд der Dativ ist dem Genitiv sein Tod, яъне датив аҷали генетив аст. Одатан дар гуфтугӯ яъне гуфтем ки нақши ҳамин генетивро датив иҷро мекунад бо ҳамун пешоянди фон. Дар байни ин чор падеж генетив кам истифода мешавад, нисбатан кам истифода мешавад. Инак барои мустаҳкамкунии мавзӯъ ба якчанд мисол менигарем. Яъне die Brille ё der Vater, айнак ва падар. Агар мо гӯем ки айнаки падар, die Brille des Vaters, яъне der Vateri мо des шуд ва инчунин Vater бандаки s гирифт. Das Auto, die Eltern, яъне die Eltern дар шакли ҷамъ истодааст. Аз ин лиҳоз исм бандаки s намегирад. Das Auto der Eltern, мошини волидон. Der Teddy das Mädchen. Теди гуфта ҳамун хирсакҳои бозичагие ки бо русӣ плюшови медвежонок мегӯянд, ҳамунҳоро мегӯянд. Der Teddy des Mädchens, яъне хирсаки духтар. Das Buch die Lehrerin, дар шакли ҷамъ гуфтем ва ҷинси занона бандаки s намегирад исмҳо. Das Buch der Lehrerin, танҳо артикли иваз шуд. Умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. давоми мавзӯи генетив, яъне тасрифи сифат ва пешояндҳои генетив насиб дар дарсҳои навбатӣ. Хонаободу тансиҳат бимонед. Чус!